صبح بخیر тамошобинони азиз, созе нағзен бозори Корвондаем рӯ ба рӯи ҳафтум дарвозаи Пажарка нигоҳ кунед. Аз тарафи Тиллобозор баъд аз магазини Зарм мағозаи 1001 майдачӯида борои новинка овардагиҳои ҳозимашумода аз наздик бо нишон метиҳам. Беҳадам борои фасон овардагиянд. Баъд инчунин аксия рафта истодай 5 сомон 10 сомон. Баъд медонед духтарако футболкаи 2 сомона омадай. Бале футболкаи 2 сомона 5 донаш 10 сомон. ҳатман навора то охира тамошо кунед. боварӣ дорам ки маъқултон мешава. Пас дои фасон омадагия иҷада беҳад борои новинка бисёрай коврикора бисёр пристаб ден. Чанд намуд коврику обнӯшаку коктейл нӯшаку хулас ҳама чи омадагия. ҳатман биёен. Доставка надоранд. ин обнӯшакро бинед духтарако бори новинка омадагия дар мағозаи 1001 майдачӯида 10 сомон. Бинеда чанд расветкаш омадай 10 сомон. марамат касседа дар кораи трубочка дорак беҳад хушрӯча 10 сомонӣ. коктейл нӯшак об нӯшак тамоми намудуш ҳастай. пластмассишам ҳаст, шишагишам ҳаст, ҳамаш 10 сомонӣ. анаи баночко бошад бо 8 сомон. анаи новинка бошад 10 сомон. тамошо бино ира бинед чӣ хушрӯай 10 сомон. манаи жимчукдороям аҷоибот коша бинед фасонак иношам 10 сомон. трубочка дорад трубочка доракан. баъдана ино новинкаян. бинед чӣ фасон удобни. ино 25 сомон. марамат чанд расветка дора. касседа дар кора духтаро биёен. бозори Корвон тарафи Тиллобозор поёни бозори Корвонай рӯ ба рӯи ҳафтум дарвозаи Пажарка мешавад баъд аз магазини Зарм. духтаро марҳамат биёен. борои новинка бисёр омадагиҳои ҳозир ма бакалу дигар чизошонам шумода абзор карда нишон метиҳам. марамат хоҳишмандон метавонен биёен. ина ино майдош 7.5 сомон. калонош бошад 10 сомон. инош бошад 8 сомон. мана и бакалора бинед чӣ хушрӯ 8 сомон. мана ина ино 10 сомон новинка. обнӯшак бакал шакаргирак хулас чизе дар корайтона. инаи салатницо аҷоиб фасона канай пеш нархошон 8 сомон шидагия. диден ира бинен охи 10 сомон чӣ фасонай коктейл нӯшако. баъданай бакалора бинен 10 сомон. ва бори новинка ина инакора бинед хушрӯчаен кришка дорад. иноям 10 сомон. инчунин шакаргирако омадагиан лошкача дорад. ишам 10 сомон. марҳамат тамошобино биёен. бакалои фасон омадай духтаро нигоҳ кунед. бакалои калон мепурсанд. ина калон бакало 20 сомон. ана инамучам ҳаста. инамудуш 15 сомон. мана марҳамат 20 сомон. инаи модело боша бо 25 сомон. ана ино бошад 10 сомон. диден чӣ хушрӯчаанд. иношам бинен чӣ калонай 10 сомон. марҳамат касседа дар корай бакалои хушрӯ тамоми намудуш ҳаст. биёен. ина ино 10 сомонай. инош 12.5 сомон. мана бинен интихоба бинен чӣ хушрӯ. ино 8 сомай 8 сомон. марамат иҷада бои бакало 8 сомон буда. ина инош 12.5 сомон. мана ино 12.5 сомон. 15 будан аз аксия рафтеста 12.5 сомон штага. инош 10 сомон. бозори Корвон даян духтарако биёен тарафи Пажарка рӯ тарафи Тиллобозор рӯ ба рӯи ҳафтум дарвозаи Пажарка мешава баъд аз магазини Зарм. ина дига бакалош нахтон дидестен духтаро. диден 7 сомон 10 сомон. мана 10 сомон ҳар хела нарх гузориштагиай. мана ёша бинен изайчи коша бинен чӣ хушрӯчай 10 сомон. бори нав ина M&M's ҳам ҳаст 10 сомон. инаи зардакоям новинкаян 10 сомон. марҳамат. ина инош бо 6 сомон будай духтаро. ино сафедора дидем бакалора ва ё 6 сомон. ҳозир ҷада бома шумода пластмассиёшам нишон метиҳам. мана марҳамат 7.5 сомон. хеле пластмассови чанд намуд омадагиай. поёншам биненда чӣ хеле. мана ина ино шишаги 8 сомон. манаи моделош 10 сомон. мана пасуда бакал чизе дар куртун боша ва исирзечкора бинен духтаро 5 сомон шидай. мана ҳамаш бори нав ҳамаш новинка духтарако биёен. ина дӯстони азиз аз ин новинкаҳо бо омадагиай марамат метавонен дархост кунен доставкатон кунанд. зонтик барои болои хӯрок. марамат болои дастархон дая мешавад ки пӯшони дастархона беҳад хушрӯ удобни. нархаш инаи калонош 25 сомон. тамом шуда буд нав омадай духтаро. анаи майдаакош боша 12.5 сомон. ази бо дига цветошам ҳастай. марҳамат беҳтарин вариант. болои тарбуз харбуз зада мисола метавонед монен.
хулоса варианти хушрӯ. Бозори Корвон, тарафи Тило бозор, баъд аз магазини Зарм, поёни бозори Корвонай рӯ барои ҳафтум дарвозаи Пажарка мешава. мағозаи 1001 майдачӯида, мағозаи 10 сомона. Нигоҳ кунед, инҷа да игрушкои фасон омадагиай. Ҳамаи чиҳои новинка омадагиай. Игрушкора чӣ хеле дидестен? 8 сомон, 10 сомон. Мана марамад нархошон ҳаст. Инаи 25 сомон, калонай пластилин. Диден духтаракон? пуфакои ҳар хела. ҳамаи чи омадагиай духтаракон. Марҳамат биёен аз наздик як боракак хитон. Инаи бильярдошонам хушрӯай. Диден 10 сомон. Мана марамат пиналои хушрӯ омадай 8 сомон. Инаи зонтикора дидена чанд цвет дора. хулоса духтарако аз инам чанд цвет дошта 25 сомонаш духтаро. марамад инаи бозичора бинен 10 сомон. канцелярияям омадагиай. диден духтаро? мана марамад канцелярияшонам пачкоша диден 10 сомонай. ҳар хелай қалам дора, фломастер дора, ручка дора. мана ёша бинен 10 сомон. марамад духтарако касседа дар кораи ҳатман мағозаи 1001 майдачӯида шумора интизорай. доставка надоранд духтарако. барои ҳавай метавонен хитон биёен. ина нархҳои ино ҳамаш ҳастай дидестена духтаро. метавонен хитон омада аз наздик тамошо кунену харидорӣ кунен. инҷа ҳар намуда сачоқчоям ҳаст. 5 сомона. мана 5 сомон духтарако. ино чанд сомай? 5 сом. чандта дорад? сета дора 5 сомон. марамад ана иҷара бинен духтаро. 7.5 сомонӣ. мана инош 7.5 сомон, 10 сомон. техникаям доранд. мана духтарако дар кортон бошад. техникаошонам бисёрай. тифало. инаи ёра бинен. термусу, микроволновкау чизе ки дар корайтона иҷада ҳаста. ина тифалошона дидена духтаро. бори хитояй. иҷара чӣ хеле медонен хитоё кушодаган. ҳамаи борошон ҳамин моли хитояй. марамад омада аз наздик бо хитон тамошо кунене ки хушрӯай борошон духтаро. аллакай чанд сол шуд ма шуморо тавсия метиҳам. медонен ки чӣ хел боракои необычни фасон доранд. мана нигоҳ кунед инҷада бо бозичаошонай. вейротон чандай? мана вейрои хушрӯ доранд духтаро. 8 сомон будай. мана 8 сомон. қа хушрӯае. мана чанд намудаш аст, чанд гулуш астай духтаро. мана бинен. иҷада бо пакето ҳаст. хулоса пачкаи пакет. ина духтаро пасуда мепурсен бисёр. нигоҳ кунен инаи пасудаи детски омадагиай 10 сомон. баъд инаи поёнбудагиаш 5 сомон. косачаҳои детски 5 сомонӣ. марҳамат касседа дар кораи пасуда гирифтанӣ бошен. ҳатман мағозаи 1001 майдачӯида биёен. бозори Корвон, тарафи Тило бозор рӯ барои ҳафтум дарвозаи Пажарка. баъд аз магазини Зарм. нигоҳ кунен 15 сомон. 15 сомон. калони хушрӯанд. ҳозир ма шумода пиёлаву косаву дигар чизошонам нишон метиҳам. хоҳишмандо бо биёен аз наздик бинен. мана интихоб зиёдай. супницаҳои хушрӯ омадагиай. анаи пасудаи савза мепурсам. мана омадагиай 12.5 сомонай косош. калони хушрӯ. борошон ҳамин пасудаошон ҳамаш чиниай духтаро. сафол нест. беҳад сифати хуб дора. мана 7.5 сомон хушрӯ. инаи савзо омадагиана. анаи қисмдам ҳастай духтаро. мана 7 сомон. 7.5 сомон духтаро. коса нимкоса 7.5 сомон. ва инако омадай духтаро. тамом шудагӣ буд. ина 20 сомон. тарелкачаҳои ини хеле дастадорак 20 сомон. мана ёра бинен чӣ хел калони хушрӯанд. 20 сомон. иҷада биненда духтаро чӣ хел ваяко омадиян. тарелкаҳои хушрӯ омадиян. ино дона 10 сомон. мана 10 сомон. калонам ҳамаш узорои новинкаяй. ино набуданд духтаро. марамат ина гулои фасонуш омадагиай 10 сомонӣ. марҳамат духтарако пасуда бисёрай. мана ин тарафам ҳам хел гулои нав, гулои хушрӯ 10 сомон. ва ёра бинен чӣ хел хушрӯ. озира нишон метам. пасудаи фасон омадай духтаро. нигоҳ кунед лалиёи оши беҳад новинкаи хушрӯ 18 сомона. калони фасонай 18 сомон. баъд анаи намуд ва яко омадай. рибницаву асарти гираку хулас ина 30 сомон. марамат касседа дар кораи метавонен биёен. ина
духтарако иҷода бо инаёям новинкаям 35 сомон моделош ҳар хелай пасудагир бошад як бурак мағозаи 1001 майдачӯйда биёен ина ино 8 сомонӣ шидаи духтаро диден чӣ фасонакан бозори корвон тарафи тиллобозор баъд аз магазини зарм поёни бозори корвон аиҷада баъд аз магазини зарман мана духтарако нигоҳ кунед 35 сомон мевагирако ҳаст мана 20 сомон лалиёши аст ана баъдана ино барои тезаку барои намаку ҳарчи гирифтанак барои рӯи дастархон хулас 5 сомон мана ҳар хелаш ҳастай 5 сомонӣ ана и қисм косаву нимкосае духтаро 10 сомонӣ нимкосаи фасон омадагия инаи калонора бисёр мепурсда мана марҳамат 10 сомон кадомеша мегирем духтаракои азиз 10 сомон мана бинед чӣ хушрӯа 10 сомон кадомеша мегирем 10 сомон ина духтарако бори нав бо омадагиай дар мағозаи 1001 майдачӯйда хостум шумода тавсиятим марама духтаро иваё чанд сумай 75 сомон калоншай духтаро ягон такшудагиш боша мекушоен нишон метиҳен мана коврик бисёр мепурсан хушрӯай барои детски духтаро беҳад мулоимакай мисол обам резондан намегзара қолинтар намешава хулас бисёриё медонанд аллакай хучун ина марамат бо омадаи чанди сумкаи фасонаш ё бо ду тарафаян хоҳен ин тарафша хоҳам аз ин тараф мегузорен кӯдак бозӣ мекунад дарошкои фасон омадагиай ина нигоҳ кунед калониша диден духтарако нархи ҳами 75 сомон дидена ина як тарафша қафошам я бурак нишон тиҳен хоҳарҷон духтаро дастафка надоранд хитон биён ина ин тарафш хелиай ана ваёш бошад ҳар хелай рисункошон бозори корвон тарафи пажарка тарафи тиллобозор духтаро поёни бозори корвонай рӯ барои ҳафтум дарвозаи пажарка баъд аз мағозаи зарм дарошкортон ай чанд сум сар меша ина ё 10 сумай ана ваё 35 сум иш 40 сума ишам 40 сомон мана дарошкошонам ҳар хелай рисункош ай шлёпко чанд суман ина тамоми намуди шлёпко ҳастай 15 сомон духтаро марамат бори хитой хоҳен биёен духтаро баъд инчунин нигоҳ кунен чӣ омадай анам хел кавай контейнеро мепурсан барои игрушкагирию барои амачи органайзеру ина 35 сомон кришка дорак чанд намуду калонтарая поён будагиш хулос яхелай мана 35 сомон иҷода бо бисёр доранд духтаро нигоҳ кунен да ҳам хели пластмассако ҳар чизак ҳастай мана ино 10 сомониай марамат воронка ҳастай мана диден ино ҳамаш ҳами тарафда чизе ки мебинен духтарако 10 сомонай нархаш марамат бо аз наздик омада хитон тамошо кунен боварӣ дорум ки маъқултон мешава инчунин партача швабра хели скейт амёям ҳаста 55 сум буда 55 сомон и швабро 65 сомон ина ваёш чи коробка дорош и ҳамия 65 сом а ваеш чи вай 50 сомона нас ана партачо 65 буда акташдай 50 сомон шидаги вантусо мана 35 сомон хулоса баданаи двойко ҳаст ёра бинен 25 сомон чихо хушрӯвай комплектак дӯстони азиз як борака ёра биненак тамоми намуди вешилкачо ҳастай самаклеиши вешилка ваиш пачкаш чанд сумай пачкашон 8 сомона дора 10 сомона дора иҷода 4 тагаш аст 3 тагаш аст 6 тагаш аст ҳар хелае да дар як пачка чанд намуд дора мана марҳамат кадомиш дар корай 8 сомона пачкаш 10 сомона ҳам хелае нархошон ана баъд нигоҳ кунен ана ино барои рӯи салата бисёриё мепурсан бинен чихе удобни хушрӯа барои болои ами ваёра салату мисол овқатро маҳкам карданда 10 сомона як пачкаш 60 дона доштай диден духтаро ана баъд ёра бинен мана аксессуар барои телефонам ҳастай заряднику хулас ҳамаи чи ана баъд инаи латачора бинен комплектакошам хушрӯ 10 сомонай барои тоза кардан симаку мачалкачаву ҳамаи чи дора диден 10 сомон қисми поёндам ҳамхе китайски палочкию массажору ҳамаи чи доранд 10 сомон нархошон и қисма бинен духтаро салфеткои сухои калон ина нигоҳ кунен одноразови ваё ҳастай мана пилёнко ана нигоҳ кунен да латачо барои тоза кардани хона мана ҳамаи ҳамино ина бо 5 сомона дора 15 сомона футлярчик барои чиай 15 сомона я
барои қаламдузӣ. Баъд ҳастай бо футляр барои зубнои паста, зубнои шотка. Аз онам доранд. Тахтача мепурсанд духтарои на тахтачаошон омадагиай тамоми намудаш 10 сомона я. Кадомеша мегирен ина 10 сомон духтарако. Биёен аз наздик бинен, харидорӣ кунен. Духтарако бори нав омадагиай дар мағозаи 1001 майдачӯйда. Анам хел тарелко. Нигоҳ кунен чӣ хушрӯчаян. 10 сомон. Анаиш бошад 12 сомон. 12 сомонаша биден бо қошуқча ва вилкаи силиконови дора марамад. Беҳад хушрӯбад иҷада бо ҳастай. Ана хел косачоҳо. Ино 15 сомона я. Беҳад хушрӯ. Ина қисми боло 10 сомон. Ҳама чӣ омадагиай духтаро ва иёра бинен падносакои фасон. Нархошон 15 сомон. Ҳамаша. Диден падносако чӣ хушрӯ подставка бар инам истифода мебаранд. Нархошон 15 сомон. Мана 15 сомон. Ина моделаш 25 сомон шида я. Бозори Корвон даян тамошо бино биёен. Мағозаи 10 сомона эҷа бозори Корвон тарафи Тилобозор рӯ барои ҳафтум дарвозаи Пажарка мешавад. Баъд аз магазини Зарм. Ина ёра бинен чӣ хушрӯ 35 сомон. Мана ино 20 сомон духтаро. Беҳад хушрӯ ланчбоксои фасон доранд. Мана ланчбоксошон 20 сомон. Ҳама чӣ дорад. Ана бинен духтарако. Ина қисма 10 сомона. Ичай? Ина барои чой. Барои компот чой, дуғ. Нархаш 15 сомон. Калони хушрӯ. Мана ино чӣ бошанд? Дидена духтарако 8 сомон. Ай освежителя на? Ана хел освежителя омадагиам фруктовиян духтаро. Марамад 10 сомон, 8 сомон. Ҳар хела. Мана ланчбоксо 25 сомон, 15 сомон. И дастангит 15 сомон? 25 сомон, на? Ина 25 сомон будай. Духтарако ина бинена хе борчхе бисёр омадагиай. Ҳама намудаш бо нархои ина нигоҳ кунед. Ҳама намудаш бо нархои дастрас. Марамад як табакта нишонтон битим. Сухои салфетка тамоми намудаш ҳаминҷада ҳастай. Запх дорош бе запхш. Ина аваё ҳаст, декоративни кузачоҳо ҳаст. Порошок барои либосшӯвӣ. Хулос ҳамаи чӣ доранд. Диден? Ҳамаи ҳамино борои новинка. Удаф навор гирифта будам бисёрш набуд. Ина ҳозир бо бори нав омадагиай метавонен омада харидорӣ кунен духтарако. Тамошо бино бори нав омадай нигоҳ куненда. Танга андозак. Тамоми намудаш омадагиай иҷада медонен 7.5 сомона дора, 5 сомона дора, 10 сомона дора. 7.5 5 дора фақат. Ина диден 8 сомона ина иноян. Диден хел ваяко. Сарбанда гуфти гапо аҷоиб хушрӯ будако. Мана нархошон 8 сомон. Анаи поёнбудагиё боша 10 сомон, 7.5 сомон, 5 сомон. Анам хел. И қисм боша 5 сомонӣ. Нигоҳ кунен. Анаи боша диден пачкачаш 2.5 сомон будай. Диден барои браслет кардан кудакода маҳқул мешава. Марҳамат ина дар кортон боша ҳатман биёен мағозаи 1001 майдачӯйда. Бозори Корвон даян тамошо бино. Биёен бозори Корвон тарафи Тилобозор баъд аз магазини Зарм. Духтаракои азиз метавонен аз наздик бо биёен тамошо кунен. Ина 5 сомон да? 5 сомон. Ина дигоҳ кунен чӣ бор бисёрай. Ина тамошо бино анам хел ваёи пистолет ё ушапак омадагиай нигоҳ кунен чӣ хушрӯ. Аҷоиб фасонак. Медонен чанд сомон? Бори навай и калони ҳастай ки ина бинен. Бори навай нархаш 30 сомон. Марҳамат ина единаро гӯшастай чанд намудаш аст 55 сомон будай ҳозир аксиястай 30 сомонӣ. Марҳамат касседа дар корай биёен мағозаи 1001 майдачӯйда. Баъданаи бозичарам бисёр удаф навор гирифта будам маъқул шида буд. Мана марҳамат иам ҳастай. И чанд сомонай? Чанд сом? 25 сомон. Ҳа и 25 сомон ай тамошо бино. Марҳамат метавонен аз наздик биёен бо бинен. Ира дандонакоша меҷихен даҳанаш пӯшида мешава. Бозори Корвон тарафи Пажарка тарафи Тилобозор даян. Хичун аз тарафи Тилобозоран мағоза рӯ барои ҳафтум дарвозаи Пажарка мешава. Марҳамат мағозаи 1001 майдачӯйда. Ҳамаи чӣ ҳаста эҷада мана тупам ҳаст. Хулос ҳамаи чӣ меёбен. Баъд инчунин духтаро ҳозир ман нижни билиёшонам нишон метам бинен. Дар мағозаи 1001 майдачӯйда тамошобино нижни билиёям омадагиай марҳамат такпушо 15 сомон.
اینا کدومش هم میگیرن 15 سومونی تمامی مدلش هسته 15 سومون پرالون به پرالون چیزش معقولایتون اینا با بیاین از نزدیک ختون بینین بازار کاروان ایجا طرفی تیلو بازار رو برای هفتم دروازه پژارکا مغازه 1001 میدهچوی ده مغازه 10 سومونه پلاکتشون هست به آسانی پیداشون میکنن یک برکک بیننده چه پسوده بسیار داره نوینکای بسیار اومدگی خلاص همه چی دارن تماشا بینن بیاین از نزدیک با همه براشون بینن بعد میتوانن که خریداری کنن دختران